Инак каталоги мо бо нав шуд ва дар каталоги нав як гала новинкаҳо моро интизорад. Апаухари азиз, компания ҳар як каталог коргароша дастгирӣ мекунад, ёрдам мекунад барои команда сохта. Ва дар ин каталог ана ҳамин 4 средстве ки шумо мебинед: посуда шувар, дек сафедкунак, жидкая мила, кондитсионер, ҳамаи ҳамё ба нархи тоҷикӣ 230 сомонда заказ кунед. 1 рублда мебиёяд. Агар ки бо русӣ заказ кунед 1500 рублда, 1 рублда барои шумо туҳфа мебиёяд. ҳар чӣ қадаре ки шумо занҳоро ба команда ихтон, просто шахсоне ки мехоҳанд ки обычный магазиншон, акати интернет магазиншон иваз кунанд, тамом, дигар ягон кори дигар кардан дар кор нест. Ана ҳамин маҳсулотҳоро туҳфа мегиранд ва ҳангоме ки чизҳои дар кории хонашона заказ мекунанд. Ва занҳое ки бомақсадану мехоҳанд дар ҳақиқат бизнеси худшона бисозанд, маълумоти пурра дар ватсапи ман, смсҳои шуморо интизорам. Инак каталоги мо бо нав шуд ва дар каталоги нав як гала новинкаҳо моро интизорад. Апаухари азиз, компания ҳар як каталог коргароша дастгирӣ мекунад, ёрдам мекунад барои команда сохта. Ва дар ин каталог ана ҳамин 4 средстве ки шумо мебинед: посуда шувар, дек сафедкунак, жидкая мила, кондитсионер, ҳамаи ҳамё ба нархи тоҷикӣ 230 сомонда заказ кунед. 1 рублда мебиёяд. Агар ки бо русӣ заказ кунед 1500 рублда, 1 рублда барои шумо туҳфа мебиёяд. ҳар чӣ қадаре ки шумо занҳоро ба команда ихтон, просто шахсоне ки мехоҳанд ки обычный магазиншон, акати интернет магазиншон иваз кунанд, тамом, дигар ягон кори дигар кардан дар кор нест. Ана ҳамин маҳсулотҳоро туҳфа мегиранд ва ҳангоме ки чизҳои дар кории хонашона заказ мекунанд. Ва занҳое ки бомақсадану мехоҳанд дар ҳақиқат бизнеси худшона бисозанд, маълумоти пурра дар ватсапи ман, смсҳои шуморо интизорам.